Имрӯз оғоз кун, фардо ифтихор кун. Sin pero, sin pero, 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 sin pero, pero. Имрӯз занон дар ҷомеа на танҳо фаъоланд, балки бо тарзи зиндагии солим ва рӯҳияи варзишӣ намуна мешаванд. Онҳо бо иродаи қавӣ, сабр ва талоши пайваста исбот мекунанд, ки қувваи ҷисм ва устувории рӯҳ метавонад заминаи пешрафт дар ҳама соҳаҳо бошанд. Варзиш як қисми зиндагиам, ки рӯзи ман беварзиш намегузарад, чунки ман ҳам мураббӣ, ҳам худум варзишгарам, ҳам машқ мекунам, ҳам шогирд тайёр мекунам. И зиндагӣ як қисми зиндагии ман аст, ки беварзиш намегузарад. Ҳар рӯз варзиш қатъӣ, зиндагии ман варзиш қатъӣ мегузарад. Дар миёни бонувоне, ки зиндагии фаъолу ҳадафмандро интихоб кардаанд, Шоҳина Назарбекова мавқеи хос дорад. Ӯ омӯзгору варзишгарест, ки омӯзишро ҳамчун раванди пайвастаи рушд қабул мекунад. Вақте ки мо дар деҳа будем, дар оҷа мо ҳамин бозиҳои волейбол, футбол, дигар намудҳоша бозӣ кардагӣ будем, дидем. Вақте ки ман ба шаҳр омадам, донишгоҳи тарбияи ҷисмонӣ дар дохил шудам, дар оҷа ҳамин намуда дидам. Дидам, ки духтаракҳо бозии ҳендбола кардестанд. Вақте ки донишҷӯ шудам дар донишкадаи тарбияи ҷисмонӣ, дар оҷа якумин дастаи донишкадаи тарбияи ҷисмонӣ, якумин даста буд, ки ба ғайр ҳамун даста дар Ҷумҳурии Тоҷикистон набуда аз намуди ҳендбол. Ва ман ҳамун бозии духтаракҳоро дидаму шавқу ҳавасам ба ин намуди ҳендбол зиёд шид ва бо мураббии ҳендбол Мирзоҳодиев ман ба машқҳову тамринҳо сар кардам ва дар ҳамин дар давоми сол ман ба дастаи якачини ҳамун донишкадаи тарбияи ҷисмонии духтарон дохил шудам. Ҷустуҷӯи дониш, такмили малака ва кор болои худ барои ӯ на вазифаи муваққатӣ, балки тарзи зиндагист. Шоҳина бо фаъолияти худ нишон медиҳад, ки рушди шахсият ва ирода, интизом ва омодагӣ ба омӯзиши ҳамешагӣ оғоз меёбад. Пеш аз ҳамин намуди ҳендбол ман дар дастаи якачини волейбол будам ва дар оҷа ман бозӣ мекардам, дар мусобиқаҳои шаҳри, ҷумҳуриявӣ иштирок мекардам, бозӣ мекардам ва баъд дар мусобиқаҳои ҳендболам иштирок кардам ва шавқи бисёртарам ба ҳендбол буд. Ва ҳозир дар дастаи якачини шаҳри Душанбеи ҳендбол бозӣ мекунам. Назарбекова Шоҳина яке аз варзишгарони беҳтарини дастаи ҳендболи Ҷумҳурии Тоҷикистон ба ҳисоб меравад, чунки Назарбекова Шоҳина дар намудҳои варзиши, яъне волейбол, номзади устоди варзиш аст ва дар варзиши ҳендбол устоди варзиши Ҷумҳурии Тоҷикистон мебошад. Мо дар дастаи мунтахаби шаҳри Душанбе Назарбекова Шоҳинаро як ду сол пеш буд, ки шинос шуда будем. Аз даврони донишҷӯиш буд, ки дар донишкадаи тарбияи ҷисмонии Тоҷикистон донишҷӯ буданд ва дар ҳамун дастаи донишкадаи тарбияи ҷисмонии Тоҷикистон, ки бонувонро ташкил медод, дар он ҷо тамрин мекарданд. Ва хушбахтона, ки дар муддати хеле кӯтоҳ ин намуди варзишро аз худ карданд ва бисёр шавқу рағбати хуб дар ин намуди варзиш доштанд ва мо ҳамчун мутахассис онро ба дастаи мунтахаби Ҷумҳурии Тоҷикистон шомил гардондем. Фаъолияти варзишии Шоҳина Назарбекова бо дастовардҳои назаррас ғанӣ гардидааст. Ӯ дар мусобиқаҳои сатҳи гуногуни варзишии ҳендбол фаъолона иштирок намуда, бо маҳорати баланд, интизом ва рӯҳияи рақобатнопазир натиҷаҳои шоён ба даст овардааст. Мо вақте ки ма ба намуди ҳендбол машқа сар кардам, ба мусобиқаҳои берун аз давлат рафтем, дар шаҳри Тошкент, Ҷумҳурии Ӯзбекистон, соли 2022 рафтем. Дар уҷа ҷои сеюма ишғол намудем ва соли 2025 ба Ҷумҳурии Исломии Покистон рафтем, шаҳри Файсулобод, ва дар уҷа бенатиҷа ҷо нагирифтем, чунки дастаҳо пурқувват буданд, ҳафт даста буд дар уҷа, ва дар уҷа мо мақоми чорума гирифтем. Мо кӯшиш мекунем, заҳмат машқ мекунем ва тамринотро зиёд мекунем бо ҳамроҳии шогирдо ва худам мехоҳам бо дар мусобиқаҳое ки дар оянда ҳастанд, ширкат варзида. Дастовардҳое ки дар соли 23, 24, 25 буданд, инҳо чемпиони Ҷумҳурии Тоҷикистон ҳастанд ва дар мусобиқаҳои байналмилалӣ низ дар Ҷумҳурии Исломии Покистон дар он ҷо ширкат варзиданд, ки дар он ҷо ҳашт даста аз Осиё иштирок доштанд, дастаи Тоҷикистон ҷои чорумро гирифт. Ва мо дар Ҷумҳурии Ӯзбекистон дар мусобиқаи дар он ҷо Осиёи Марказӣ буданд, ки чор давлат иштирок доштанд, дар он ҷо мақоми дуввумро гирифта будем бо ан ҳамин дастае ки имрӯз дар ин ҷо тамрин карда истоданд. Албатта, он нафароне ки дар он ҷо иштирок карданд, дар ин рӯз дар тамрин бо сабабҳое ки дар он ҷо як ба мо маълум буданд, иштирок карда натавонистанд, вале аксарияти духтарои мо аз Ҷумҳурии Тоҷикистон ҳастанд, яъне дастаи мунтахаби Ҷумҳурии Тоҷикистон на фақат аз шаҳри Душанбе, балки аз вилояти Хатлон, аз вилояти Мухтори Кӯҳистони Бадахшон. Ва дар ҳамин сол дар чемпионати Ҷумҳурии Тоҷикистон аввалин маротиба ки аз дар чемпионати Ҷумҳурии Тоҷикистон аз вилояти Суғд дастаҳо иштирок карданд, мо аз онҳо беҳтаринҳоро дар дастаи мунтахаби Ҷумҳурии Тоҷикистон шомил гардондем, ки яке аз онҳо, яке беҳтарин варзишгари онҳо Назарбекова Шоҳина мебошад. Маҳз меҳнати пайваста ва иродаи қавӣ боис гардид, ки ӯ сазовори унвони устоди варзиш гардад. Ин муваффақият на танҳо дастоварди шахсӣ, балки намунаи ибрат барои шогирдон ва ҷавонписарону духтарони варзишдӯст мебошад. Аз намуди ҳендбол ман соли 2023 ба кори мураббигӣ шурӯъ кардам ва ба солҳои 2025 ман сазовори унвони устоди варзиши Ҷумҳурии Тоҷикистон аз намуди ҳендбол гирифтам. Новобаста ман худам машқ мекунам, варзишгар ҳастам ва бо шогирд дорам, шогирдонро тарбия мекунам аз намуди ҳендбол. Чӣ чизеро ки дар машқ аз устоди худ мегирам, чӣ техника, тактика ёд мегирам ва онро дар машқҳои худам ба шогирдон мефаҳмонам, дар мусобиқаҳо қатъиро иштирок мекунем ва нозикҳои ҳамун намуди ҳендбола ба шогирдон мефаҳмонам. Дар баробари варзишгар будан, ӯ ҳамзамон дар муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 101 ба ҳайси омӯзгор фаъолият намуда, ба тарбияи насли наврас саҳми арзанда мегузорад. Аз соли 2021 ман ба муассисаи таҳсилоти миёнаи умумии рақами 101 ба кору фаъолият ҳамчун омӯзгори тарбияи ҷисмонӣ кору фаъолият шурӯъ кардам ва баъдан ман дар мактаби махсуси варзишии олимпӣ рақами 5 соли 2022 ҳамчун мураббӣ ба кор шурӯъ кардам. Шоҳина вақте ки аввалин маротиба ба муассисаи мо омода буд, хело аз ҳамон рӯзҳои аввал маълум буд, ки хело духтари чусту чолок аст, чақон аст, ва мо аз ҳамон рӯзҳои аввал Ба ӯ боварӣ доштем. Фаъолияташро ҳамчун варзишгар дар муассиса низ ва нишон дода истодааст ва дар чорабиниҳои муассисаи мо ва дар чорабиниҳои берун аз муассисавӣ фаъолона иштирок мекунад ва бо ҳамроҳии шогирдонаш дар мусобиқаҳои ҷумҳуриявӣ бошад, байналмилалӣ бошад, рафта иштирок мекунад ва бо як дастовардҳои назаррас бармегардад. Шоҳина новобаста аз тамринҳои шахсӣ ва машғулиятҳои рӯзона ба тарбияи насли наврас низ аҳамияти ҷиддӣ медиҳад. Малака ва маҳорати варзишии худро ба наврасон меомӯзонад ва онҳоро дар рӯҳияи варзиш ва интизом тарбия мекунад. Новобаста ман худам машқ мекунам, варзишгар ҳастам ва бо шогирд дорам, шогирдонро тарбия мекунам аз намуди ҳендбол. Чӣ чизеро ки дар машқ аз устоди худ мегирам, чӣ техника, тактика ёд мегирам ва онро дар машқҳои худам ба шогирдон мефаҳмонам, дар мусобиқаҳо қатъиро иштирок мекунем ва нозикҳои ҳамун намуди ҳендбола ба шогирдон мефаҳмонам. Назарбекова Шоинаро аз солҳои донишҷӯёш мешиносам ва яке аз шогирдони беҳтарини мактаби варзишӣ ба ҳисоб мерафт. Назарбекова Шоина дар гурӯҳи волейбол машқ медод ва мо ки дидем, ки шавқу ҳавасаш нисбат ба ҳендбол бисёртар аст, мо ба ӯ гурӯҳи ҳендболро додем ва то ҳозира дар гурӯҳи ҳендбол машқу тамринҳо гузаронда истае ва духтаракҳое дар як сатҳи баланди варзиширо омода намудааст ва дар мусобиқаҳои берун аз кишварам, ки шоҳиди ҳол ҳастем, баромад карда, дар ҷойҳои намоёнро соҳиб шуда истодаанд. Ман ба Назарбекова Шоина дар оинда муваффақиятҳо мехоҳам, ки дар ҷодаи варзиш муваффақиятҳои зиёдтарро ба даст орад ва парчамбардори миллати Тоҷикистон шавад. Ӯ мегӯяд, ки ҳеҷ гоҳ ба касби худ беэътиноӣ накардааст ва аз интихоби худ пушаймон нест. Оилааш низ ҳамеша ӯро дастгирӣ мекунанд ва дар роҳи рушдаш пуштибон ҳастанд. Ба варзише ки ман мекунам беэътиноӣ накардагим, чунки вақте ки ман як рӯз машқ намекунам, ҳамин мегӯм, як чизе гум кардагиём. Одат кардагим, ки мақсад баъди як рӯз пас машқа ягон кор намекунам, ба ҳамун машқи худ меравам. Яъне як одате шудагие, ки ӯро фаромӯш кардан намешавад, ки ай хотир намебарам. Мақсад пага ҳамин хеле соата ман бояд машқ биравам. Реҷаи корӣ ҳаста, ки ба ҳамун бо реҷаи корӣ кор мекунем, рӯзи худро мегузаронем. Пас аз соатҳои серташвиш Шоҳина ба ҷаҳони дигар ворид мешавад ва дастонаш ба ҷои тӯб ба санъати дӯзандагӣ ва офариниш машғуланд. Ман ҳамун либосҳои миллиро мебинам, ҳавас мешавад ва мехоҳам, ки мақсад ами хеле либосҳои миллиро бидӯзам. Ба дӯзандагӣ шавқ, ай майдакӣ шавқи зиёд доштам ва мехостам дӯзандагӣ шурӯъ кунам. Дӯзандагӣ бояд, ҳар як духтар бояд дар худ ягон ҳунар дошта бошад ва барои ҳамин вақти холигим ба дӯзандагӣ мерам. Вақте Шоина ба курси мо омад, гуфт, ки ман варзишгарам, омӯзгори гандбол ҳастам. Ман ҳайрон шудам, ки дар иқа муддати тез ёд мегирифта бошад. Як моҳ вақт дорам, гуфт. Не ки омад, аллакай натиҷаи корша мебинем, дар як ҳафта аллакай ду куртаи худшаро духт. Рости гап, мо дар ҳайрат мондем, ки иқа Шоҳина духтари зираку ҳушёр аст, ҳам мисол варзиш мекунад, ҳам дузандагӣ мекунад. Дар симои Шоҳина зане таҷассум ёфтааст, ки омӯзгор аст, мураббӣ аст ва ҳунаромӯз. Ӯ намунаи занест, ки вақти худро бо хирадона тақсим мекунад ва ҳар қадамро бо мақсад мегузорад. Рӯзи худро ман аввал ба Омӯзгорӣ мерам, фанни тарбияи ҷисмония дарс метам. Баъди дарс ҳамроҳи шогирдон машқ мекунам, шогирдонам машқ метам ва дар вақти холигӣ ба ҳунаромӯзӣ машғул мешавам, яъне ҳунари дӯзандагия хеле шавқу зиёд дорам, ба ҳунар, ба дӯзандагӣ машғул мешавам дар вақтҳои холигӣ. Зан, модар, варзишгар дар ҷомеаи имрӯзаи мо хело зиёд бошанд. Мо чуноне медонем, дар ҷомеаи имрӯза зан варзишгар кам аст ва мо кӯшиш мекунем, ки чунин ҷавонҳо, чунин лаёқатмандонро дастгирӣ кунем ва барои боз ҳам зиёд шудани сафи ин гуна занҳои варзишгар бо кӯшиш кунем. Як дили бузург дорад, ки ҳамчун ройгон хонандагонро аз роҳи бад бармегардонад ва ба як машғулияте ҷалб мекунад ва онҳоро намегузорад, ки ба вайрон намудани тартиботҳо роҳ диҳанд. Ӯ нишон медиҳад, ки бонувони тоҷик метавонанд дар ҳама соҳа, маориф, варзиш ва ҳам дар ҳунар пешсаф бошанд. Ин гуна занон дар гузашта рамзи ҷасорат буданд ва имрӯз низ дар ҷомеа симои пешрафтанд. Мехоҳам, ки занони тоҷик бисёртар ба машқҳо, чи ҳендбол бошад, чи волейбол бошад, чи футбол, кадом намуде бошанд, машқ кунанд, машқу тамрин кунанд. Шоҳина намунаи занест, ки бо меҳнат, ирода ва талош роҳи худро месозад. Ӯ пайвандгари илм ва варзиш, тарбия ва ҳунар, масъулият ва орзуҳост. Ин аст симои занони муосир, зане, ки меомӯзад, меомӯзонад ва илҳом мебахшад.